ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад оиди муҳорибаи дар пеш истодаи худ зидди Гилберт Бёрнс фикрҳояшро баён кард. ҳамаи чизҳое ки ман дар болои онҳо кор карда истодам, ин шахс ҳамаи ин чизҳоро гирифтан мехоҳад. ман бо Ҳамза Чимаев ҷангидан мехостум, аммо UFC ин муҳорибаро ба Гилберт Бёрнс доданд. бо Хорхе Масвидал ҷангидан мехостум, аммо ин муҳорибаро низ ба ӯ доданд. акнун боша UFC мегӯянд ки Гилберт Бёрнс барои камарбанд меҷангад. ҳама чизе ки ман мехоҳам шумо ба ин шахс додан мехоҳед. пас ман бояд ки ин чизро аз ӯ гирам, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Билол Муҳаммад ва Гилберт Бёрнс рӯзи 7 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье гуфт ки Алекс Перейра дар вазни ним вазнин бояд ки аз як муҳориба гурезад. дар вазни ним вазнин як муҳорибае ҳаст ки Алекс Перейра бояд ки аз ин муҳориба гурезад. фикр мекунем ки Магомед Анкалаев ягона ҷангоре ҳаст ки Перейра дар вазни ним вазнин бояд зидди ӯ ба муҳориба набарояд, чунки Магомед гӯштин гирифта метавонад. мо ин чизро дар муҳориба зидди Ян Блахович дидем ки ӯ Ян Блаховичро дар 3 раунди охир ба замин афтонда ӯро дар замин идора мекард. худи ҳозир дар вазни ним вазнин гӯштингирон каманд. барои ҳамин Алекс дар он ҷо худро хуб нишон дода метавонад, гуфтааст Кормье. хотиррасон мекунем ки Алекс Перейра рӯзи 9 апрел дар муҳориба зидди Исраил Адесания шикаст хӯрда камарбанди худро аз даст дод ва баъд эълон кард ки ба вазни ним вазнин мебарояд. шаби гузашта вохӯрии деринтизори Нурулло Алиев ва писарбачае ки навораш дар ҳамаи ҷо паҳн шуда буд баргузор гардид. чанд рӯз пеш дар моҳи Рамазон ин писарбачаи 10-сола дар суҳбат бо муфтӣ Менг гирён шуд ва гуфт ки дар ин моҳи бузург бисёри мусалмонон қурбонӣ гаштанд, бисёри одамон вафот карданд ва навори ин писарбача дар ҳамаи ҷо паҳн шуд. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. How old are you? 10. 10. Inshallah, next year you will be 11 by the will of Allah. Inshallah. Did I count right? MashaAllah. Okay, let's go. I went to Umrah. MashaAllah. I have a quick question and answer with it. Ramadan is a generous month. Yes. This month has a lot of sacrifices. Allahu Akbar. May Allah bless you, strengthen you. A lot of people die in this month. A lot of people die in Ramadan. And sometimes you cannot see your other Ramadan. But you shouldn't be scared of that because we all know where we're going to go. Inshallah, Jannat al-Firdaus. қариб ки ҳамаи одамони машҳур ин наворро дар саҳифаҳои худ чоп мекарданд ва ҳамчунин Нурулло Алиев. Нурулло навори ин писарбачаро дар инстаграми худ чоп карда навишт ки касе ки ин писарбачаро шиноса ба ман нависа, ман бо ин писарбача вохӯрдан мехоҳам. ва дӯстон, шаби гузашта вохӯрии онҳо баргузор гардид ва Нурулло ба ин писарбача ҳар гуна тӯҳфа ҳадя кард. а ин писарбача боша саломи худро ба мардуми тоҷик расон. марҳамат, тамошо мекунем. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Tajikistan. Inshallah, I will come to meet you all. May Allah guide us on the right path and bring us to Jannat al-Firdaus. Assalamu alaikum. ва дӯстон, бинед ки ин писарбачаи 10-сола чӣ қадар имони бақувват дорад. машааллоҳ. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.